бачаҳои азиз, вазифаи хонагӣ дар хона дар бораи орзуҳои худ фикрҳои худатонро менависед. агар душворӣ мекашед, ҳамроҳи падару модар иҷро кунед. дарси оянда ҳар яки шуморо мепурсам. шумо розӣ? бале. бачаҷон, ба ман кӯмак кунед, дарсома тайёр кунам. бачаҷон, намебинӣ ман хӯрок тайёр карда расидам ва назди дадаат рафтам. Ози ман занг мезанам тада мегӯм ки чанд қадар бор гирифтагия. Дадаҷон, биё қадима дарсома тайёр кунем. бачаҷон, дидеси ки ман дар телефон кор дорам. равқати ӯча дарсуда тайёр кун. майли бачаҷон? бачаҷон, дадам ба ман гуфта ки ман кор дорам, равқати ӯча дарсода тайёр кун. бачаҷон, намебинӣ ман кор дорам. ҳозир ҳамин филм тамом шавад, кӯмак мекунам. рав назди дадаат. ози ман тада смс равон мекунам, тамошо кун. ҳисоб ва ҳасади мо туғурӣ нестай. ираи пеш мо бояд суҳбат кунем. анас, зарядмонак телефони мара биёр бачаҷон. анас. о анас. очаш? лабе. анас ку? намедонам. ба фикрам дар ҳуҷраи хобаш бошад чи? бачаҷон. дадаш, биен, хӯрок тайёр шуд. орзуи ман дар оянда ин аст ки падару модари ман бештар бо телефони худ машғул ҳастанд. муҳаббати онҳо нисбат ба ман ба телефон зиёдтар аст. кош ман телефони дасти онҳо мебудам ки таваҷҷӯҳашон нисбат ба ман зиёдтар мешуд. дар тарбияи фарзанд ҷиддӣ бошед. телефон дорои олам аст, вале хатти муҳаббатро байни волидайну фарзанд наметавонад созад.